баргузории фестивали озмунҳо дар соҳаи фарҳанг ба рушди соҳа ва пайдо кардани истеъдодҳо мусоидат менамояд. даври аввали фестивал озмуни бӯстон 2017 ки ба бозёфти наврасону ҷавонони соҳиби истеъдод дар деҳоти мамлакат нигаронида шуда буд, анҷом ёфта айни ҳол дар марказҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар давраи омодагии иштирокчиён барои ширкат дар даври минбаъда ҷараён дорад. дар ноҳияи шаҳри нав низ ҷавонону наврасони дорои лаёқати овозхониву навозандагӣ ва дигар шартҳое ки дар низомномаи фестивал озмуни бӯстон 2017 муайян гардидааст сарҷам гашта ҷиҳати иштирок дар даврҳои минбаъда омодагӣ мебинанд. чутур шумо дидед рафти омодагӣ бо ҳамаи шароитҳои хуб ба мо рафта истодааст ва имрӯз махсусан мо ба нақша гирифтем ки ин чорабинӣ дар деҳот нағз дуруст мо ба роҳ мондем дар байни ҷамоатҳо дар деҳот рафта истодааст махсус падидаҳои навро дарёфт намуда истодем ансамблҳои оилавӣ иштирок доранд ки махсус барои омодагии ин барнома тайёрии хурда истем ва боварии комил дорам ки ман бо боварии томи калон гуфта метавонам ки озмунро дар сатҳи баланди фарҳангӣ мегузаронем. ҳадафи асосии ташкил ва баргузории ҳар як фестивал ё озмун байни ҳунармандони ҷавони шаҳру ноҳияҳои кишвар дарёфти истеъдодҳо ва инкишофи санъати халқӣ мебошад. ба андешаи масъулини бахши фарҳанги ноҳияи шаҳри нав зимни тамошои ҳунари иштирокчиён дар даври аввал истеъдодҳои зиёде дарёфт гардиданд ки дар даври дуюму сеюми чорабинӣ аз ҷониби устодони соҳа ҳамчун чеҳраҳои нави соҳаи санъат шинохта хоҳанд шуд.